ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародаро, ина такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница ке мошино комфорт муроҷиат куне бародаро. Ина полный комфорт мошино. Занг бизане. Ина бародаро граница рафтесия. Документ дошти? Ты документ дошти? Не, документи ма бучидаги. Поли бучидаги бир. Ман кадан хай акай ба хас бишат. Чекар хай минадорим ай. Фили акаки мисол дан фили пасти баланди да бармуна 1000 раҳмат акай. Чотка гузаште ака. Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чотка. Ина бародаро гузашта. хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаста ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, чорум совхоз гуфтаги бардоро. дар ноҳияи Ёвон, чорум совхоз, яъне ки деҳаи Фирдавсӣ. 4 дар хона, масоҳати заминаш 11 сотиқ замин мебошад. оби суфед гуфтаги ки мушкилӣ нест. документҳои хона ма 100%. ошхона, оғилхона ҳама чиз дорад. ина марҳамат дар они хона тамошо кунед. нархи хонара 250 000 сомон мега. касоне ки дӯстон аз номи сомоне мо гап занед, иншоалло ки савдо мешавад, яъне ки арзон мешавад. дарвоза 60 метр гирди атрофи хона маҳкам. нархи 250 000 сомоне. рақамҳо барои тамос 001 33 82 86. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азизи, хонаи навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар тарафҳои 9 километр ноҳияи Шоҳ Мансур. аз роҳи марказӣ 300 метр дур мебошад. 3 дар хона, 2 сотиқ замин. хона ремонт дорад, тоза фурӯхта мешавад. масъалаи ҳуҷҷатош ҳамаш ягон камбудӣ нест, яъне ки документ дорад. обу свет мушкилӣ надорад. хулоса дӯстони азиз, нархи хона 370 000 сомон мека. боз камтар дига савдо дорад. рақамо барои тамос, номери ватсап 880 27 98 98. марҳамат дӯстон, тариқи номери ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. хона коробка бо семиблок ба доштагӣ ҳастай. дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, яъне ки маҳаллаи Ганираз гуфтагай. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. фурӯхта мешавад хонара бо нархи 175 000 сомонӣ. боз камтарdiga савдо дорад. дӯстони азиз, касоне ки дар комментария гуфтагӣ буд акаи Насимдиҷа аз шаҳри Ҳисор хона ба навор бигӣ, марҳамат 175 савдо дорад. рақамо барои тамос 938 94 0070. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Навобод. Хона беҳтарин шароитҳо ҳастае. 3 дар хона, масоҳати заминаш 10 сотиқ замина, нархи хонара 250,000 сомон мегӯяд. Ина марҳамат дӯстони азиз, яъне ки хона ремонтҳои беҳтарин, 3 дар хона, 10 сотиқ замин. Рақамҳо барои тамос 987 93 02 20. Масъалаи светиш мушкилӣ нест, об ҳам гуфтагие ки дорад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Даҳана гуфтаги бордоро. 3 дар хона ва 6 сотиқ замина. Нархи хонара 170,000 сомонӣ мегӯяд. Документҳои хона ҳамаш 100%, нархи хона 170, боз камтар дигар муомила дорад. Рақамҳо барои тамос 972 92 75 72. Марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабоз, яъне ки 5 дар хона гуфтагие, ки нав сохтагӣ ҳастае ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. Нархи хона 250,000 сомонӣ мегӯяд. Боз камтар дигар савдо мешавад гуфтагие. Рақамҳо барои тамос 934 04 40 11. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастае бо нархи арзон дар ноҳияи Данғара. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара пеши мактаби 48 гуфтагие. дӯстони азиз, 5 дар хона мебошад, гирди атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ ва масоҳати заминаш 5 сотиқ замина. срочни фурӯхта мешавад бо нархи 185 мегӯяд. Боз муомила дорад гуфтагие. Марҳамат дӯстон, рақамҳо барои тамос 944 67 71. ба ҳамаи рақамҳо занг бардор ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад, яъне ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, маҳаллаи Чорбоғ, деҳаи Обқул гуфтагие бардоро. хона яъне ки ремонти нав кардагия, нав сохтагӣ ҳастае. 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 4 сотиқ замина. гирди атрофи хона маҳкам, 4 тараф яъне ки ба сембло маҳкам кардагия, дарвозаи нав часпондагӣ ҳастае. нархи хонара 350,000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомила дорад. марҳамат дӯстон, касоне ки аз ноҳияи Варзоб хонахоҳ бошед, ба меркара метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Арбобӣ гуфтагие ва 5 дар хона мебошад. хулоса дӯстони азиз, хонара тамошо кунед бо диққат. 5 дар хона, масоҳати заминаш 8 сотиқ замина, яъне ки заминаш бениҳоят калона, замини дарахтҳои мевадиҳандам дорад гуфтагие. нархи хонара 350,000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомила дорад. касоне ки дӯстони азиз аз шаҳри Ваҳдат хонахоҳ бошед, деҳаи Арбобӣ, 5 дар хона, 8 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос 974 89 66 22. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафҳои Маяковский, пеши парки Мироненко гуфтагие. дӯстони азиз, яъне ки 4 этажа мебошад. дар 4 этаж духонага, яъне ки дӯстон, дом худаш 4 этажа, квартираи фурӯшӣ дар 4 этаж. доми кирпични, дом 21, яъне ки доми 21 лави роҳи калон, духонага кардагӣ бо чизу чораш фурӯхта мешавад. ремонтиш беҳтарин, отоплени оби гарм дорад. хонара барои худмон ремонт кардагӣ ҳастем гуфтагие. аз 0
тапчан кадаги термикс дорад, кухони гарнитур, шифонер, қолин, парда, 4 кулпача, 4 таксари ва нав халденик дорад. Телевизор, ҳама чизои қимат харидаги ҳастем. Свето монтаж кардаги ҳастанд гуфтагия дӯстони азиз. Нархи хонара хулоса 450,000 сомонӣ мекунад. Марҳамат, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартираи фурӯшӣ гуфта мебад, квартира хар бошад 38 квадратни метрай. Марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, дастарошин фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Фархор, даруни район гуфтагиай. 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 4 сотиқ замине. Нархи хонара 230,000 сомонӣ мегӯяд. Марҳамат дӯстони азиз, бо нархи 230,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 907 63 93 93 хади. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. боқӣ сарбаланду хонаобоб дашти шербачаҳо дар паноҳи худо бошад. худованди меҳрубон нигабон бошад. хайр то видеои оянда.